бародарои азиз, ҳама бисёриҳо мегӯянд ки ҳамин кока-кола нахӯред. Кока-кола ҳаромай, мақсад бана душмани мусалмонҳои. ма ҳозир шумо дар нишон медиҳем ки ҳақиқатан ин бадбахтҳо чӣ хел дини мора, паёмбари нозанини мора таҳқир кардагиянд. ин бадбахтҳои ҷуҳуд, касое ки бовар намекунед, кока-коларо бигиред, инам хел наклейкаро биканед, товуш бидед ай пушт. баъд арабиқай агар хонда битонед, нигоҳ кунед. дар инҷа нависондагие ки ло Муҳаммад ло Макка. наъузу биллоҳ. ма шумо да инаҷа бо ба сурат хушрӯ карда нишонтон медиҳам. ина бародаро бинед. ана ки мегзарем переводчик ки ҳамин гап чӣ маънӣ дорад. менависонем ло. ма дал шиша наменависонам. бинем ки калимаи ло арабӣ ба тоҷикӣ чӣ мешавад. хитон бифаҳмед. ба ҳамин сабаб бародарои азиз эҳтиёт бошед. ин ҷуҳудои бадбахт доимо шикасти мусалмонҳоро мехоҳанд. иншааллоҳ ҳеҷ вақт ба мақсадшон нарасида буданд, ин намерасанд. дар паноҳи худо кадом меда ки видео маъқул шид падилица кунед дигарро то ки бифаҳманд. салому алайкум ва раҳматуллоҳ.